деҳқонон хоҷигидорон барои пурмаҳсул истифода намудани ҳар як ваҷаб заминӣ дар ихтиёр доштаи хеш тадбирҳои саривақтӣ меандешанд. баробари рӯёндани ҳосили асосӣ кишти такрориро ба роҳ монда дар ин самт низ ба натиҷаҳои дилхоҳ ноил гардиданд. Дастуру ҳидоятҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ намуда аз як замин на танҳо 2 балки 3-4 ҳосил рӯёнданро иқдоми хеш намуда ҳосилнокиро зиёд менамоянд. имрӯзҳо тамоми шаклҳои хоҷигидорӣ илова ба ин дар заминҳои президентӣ, минтақаҳои ёрирасон, заминҳои назди ҳавлигӣ самаранок истифода бурда мешавад. ноиб Бобиҷон Ғафуров, ки дар вилоят калонтарин минтақа ба ҳисоб меравад, деҳқононаш асосан бо зироаткорӣ ва боғу токпарварӣ таҷрибаи калон доранд. кишоварзони ноҳия ҳамасола барои ба даст овардани ҳосили баланд заминаи боэътимод мегузоранд. аз сабаби он ки ноҳия калонтарин дар ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, деҳқонон баробари таъмини бозори дохилӣ дар шафати роҳҳои бузург гӯшаи деҳқон низ ташкил намуда маҳсулоти хешро тару тоза ба фурӯш мегузоранд. шоира Салимова 8 сол аст ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Дадабои Холматов гӯшаи деҳқон ташкил намуда аз заминҳои худ ки номгӯии зиёди маҳсулотро истеҳсол менамояд маводи кишоварзиро ба фурӯш мебарорад. чуноне номбурда иброз намуд, харидорон на танҳо ба таври чакана, балки яклуқ низ маҳсулоташро дастрас менамоянд, зеро он аз ҷиҳати табиӣ тоза ва дорои сифати хуб аст. тару тоза бирода ҳамаша халқро пешниҳод кардем. худои шукр бо нархи арзон ҳама миннатдор раҳмат гуфта бурафтиянд. асосан кадом намуди маҳсулоти кишоварзӣ кишт мекунтон? картошка, бехи, лаблабу, шалғам, помидор ҳама намудаш ҳосил мекунем. баҳору зимистон навбатка мегирем. кишти такрор бо чи? кишти такрор бо ози бехи, бо лаблабу, шалғам, тур, ҷувормакка тайёрка вай мекунем. харидорӣ када мебуранд. масалан помидортон чанд пул? 4 сомон. агар бисёр гирас 3 сомона мефрошидӣ? 3 сом 3 сомон додасем бисёр ба. ҳамин гуна гӯшаи деҳқон дар ҷамоати деҳоти Исмоил низ арзи ҳастӣ дорад. аз ин минтақа сокинони бештари ноҳияҳои дурдаст ба маркази вилоят рафту омад доранд ва аз гӯшаи деҳқони кишоварзони ҷамоат ҳамеша маҳсулот харидорӣ менамоянд. من هر روز یک مراتب میرم. چیها خریداری میکنید؟ خربوز میگیرم، تربوز میگیرم، شفتالو میگیرم. همه خیلی چیزا این بزرگ میگیرم. ҷоизи қайд аст ки соли равон барои токпарварон мавсими серҳосилӣ фаро расид. Саодат Шодибоева дорои майдони токзори намудҳои гуногуни ангур мебошад. дар токзоронаш навъҳои нодирро парвариш намуда ҳосили ба даст омадаро ба фурӯш баровардааст. ӯ зикр намуд ки маҳз бо меҳнати пурсамар шароит фароҳам овард то ки ҳосили дилхоҳ рӯёнда даромади оилаашро таъмин намояд. Üzümlər mers бар, шаҳона бар. нави ангурҳои шоҳона, аватар, ҳусайнӣ, сиёҳ ва сафед дар токзорон парвариш менамоем. барои мо ташкили гӯшаи деҳқон хело манфиатовар аст, зеро аз сабаби серкорӣ наметавонем маҳсулотро саривақт ба бозор барем. аз дигар тараф гӯшаи деҳқон имконият медиҳад ки маҳсулотамонро аз сари замин ду нарафта фурӯшем. ин тадбир барои кишоварзон хело муфид мебошад, ҳам барои мо ва ҳам барои харидорон. дар миқёси вилоят дар майдони 25128 гектар кишти такрорӣ ба роҳ монда шуд ки дурнамои кишт 118% таъмин гардид. кишоварзони вилоят барои пурмаҳсул истифода бурдани ҳар ваҷаб замини корами кишт ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзанда мегузоранд. маҳсулоти истеҳсол гардида баробари таъмини талаботи бозор аз ҷумла тариқи гӯшаи деҳқон ки аз сари замин ба фурӯш гузошта мешавад пешниҳоди харидорон мегардад. таъмини амнияти озуқаворӣ, баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, ғанӣ гардондани бозори истеъмолӣ, сарёсти кишоварзии вилоят як ҷоя бо рӯйсатҳои кишоварзии шаҳру ноҳияҳо як қатор корҳои муайянро ба анҷом расонидан. тибқи маълумотҳои фаврӣ дар вилоят зиёда аз 25 000 гектар кишти такрорӣ гузаронда шудааст ки ин 118% дурнаморо дар бар мегирад. ҳамчунин дар кишти такрорӣ аз қабили маҳсулотҳои лӯблодонагиҳо, ҷувори макка, картошка, сабзи, шоли ва дигар маҳсулотҳои турбу шалғам ба кишти такрорӣ гузаронда шудааст ки яке ин дар захира намудани зимистон аввали баҳор мусоидат намекунад. дигар шаҳру ноҳияҳоям ба монанди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маҳсулотҳои худро дар бозорҳои истеъмолӣ пешниҳод намуда саҳми арзандаи худро барои таъмини амнияти озуқаворӣ мегузоранд.
ҳамаи ин тадбирҳо барои таъмини сокинон пешбинӣ гардида маҳсулот на танҳо дар мавсим тару тоза балки барои захира намудан дар фасли тирамуву зимистон имконият фароҳам меорад. мардум метавонанд дар ҳама фасли сол меву сабзавоти кишоварзиро барои таъмини оилашон дастрас намоянд. гӯшаҳои деҳқон ташкил намудани дар шаҳру ноҳияҳои вилоят яке аз дастрас намудани маҳсулоти кишоварзӣ ба шаҳрвандон ҳам арзон будани маҳсулот, нархи маҳсулот нисбати бозор мебошад. ин ҳам ба деҳқон мувофиқ мебошад, ҳам ба харидорон мувофиқу беҳтар мебошад, ҳам арзон. зеро деҳқон вақти қимати худро сарф накарда дар сари замини худ маҳсулоти худро бо нархҳои дастрас ба фурӯш бароварда истодааст. кишоварзони вилоят бо истифода аз таҷрибаҳои андӯхтаашон баҳри таъмини амнияти озуқаворӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат мебошад талош меварзанд. ҳамчунин баҳри пур кардани сабади истеъмолии аҳолӣ саҳми арзанда мегузоранд. маҳсулоти истеҳсол гардида на танҳо дар бозорҳои қаламравии ҷумҳурӣ балки дар ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ки ҳар ҳафта дар шаҳру навоҳии саноати вилоят ва ҷумҳурӣ ташкил ва гузаронида мешавад ба фурӯш гузошта мешавад. маҳсулоти истеҳсол гардида хушсифат аз ҷиҳати экологӣ тоза намуду номгӯи молу маҳсулоти рақобатпазир буда дар ҳамсоя кишварҳо низ ба фурӯш гузошта мешавад ва талабгорони худро дорад.